қисми сеюми романи фирдавсӣ дар қабули вазир. вазири нав хоҷа ҳасани майвандӣ аз султон пештар аз ғур ба пойтахт баргашт, то ки дар набудани фармонфармояш ба радқу фатқи корҳои мамлакат машғул бошад. моҳак ба қабули ӯ рафтани фирдавсиро маслиҳат дид. хоҷаи бузургро ҳам зиёрат мекунед ва ҳам ба мақоми вазирӣ расиданашро таҳният мегӯед, гуфт ӯ. хоҷа ба шумо шахсан шиносо шаванд беҳтар аст. охир акнун кушоиши бисёри мушкилиҳо ба раъи эшон аст. дар девони вазорат фирдавсиро якчанд соат дар интизории қабул нишастан лозим омад. 10-12 нафар аҳли ҳоҷат аз ҷумлаи мансабдорон ва сипоҳиён ҳам нишаста навбати қабул мепоиданд. чун мулозим ба назди вазир даромада ба қабул омадани абулқосими фирдавсии шоири тусиро арза кард, хоҷаи бузург пурсид: мазҳабаш чист? мусалмон албатта, гуфт мулозим. медонам, кофир на, аммо суннист ё шиӣ? намедонӣ? мулозим даст бар сина ниҳода гардан каш кард ки яъне оре намедонам. он гоҳ вазир худаш ба суолаш ҷавоб дод: шиист, пас фармуд мунтазир бошад. майвандӣ ҳам монанди худи султон маҳмуд суннии мутаассибе буд, шияро бад медид. ҳамчунин арабипараст буд. чун ба маснади вазорат нишаст, нахустин фармоне ки содир кард ин буд ки коргузории девонҳои давлатӣ ба забони арабӣ гузаронида шавад ва муросилоту мукотибот ҳамон вақте ба форсӣ навишта шаванд ки мухотаб арабӣ надонад. мунтазирони пушти дар як як медаромаданду мебаромаданд, лекин хоҷа шоирро ҳеҷ ба дарун наметалабид. ниҳоят қариби намози пешин мулозим ба даровардани вай иҷозат гирифт. фирдавсӣ даромада дар пешгоҳи марде ба назар 50 чанд солаи тануманд, ришсиёҳ ва хеле босалобат ҳозир гардид ки дар паси хонтахта бар рӯи 3-4 қабат якандози шоҳӣ пушташро ба болиштҳо такя дода нишаста буд. дар рӯи хонтахта пойҳояш ба таври нафиси туршакл кандакоришуда як дурҷи сабук, харитаи чармин ва давоту коғаз гузошта шуда буданд. майвандӣ ба саломи фирдавсӣ бо сарҷунбонии бовиқорона алайк гуфта, ҳамчунин бо сарҷунбонӣ ӯро ба нишастан таклиф кард. якдам ба хомӯшӣ гузашт. хоҷа бешитоб тасбеҳ гардонда ба фирдавсӣ чашм духта буду дам намезад. шояд аз вай мунтазири дуо ва тавозуи тамаллуқкоронае буд, чунон ки ба қабули вазир омадагон суханашон арзашонро одатан аз ҳамин сар мекарданд. вале фирдавсӣ ҳам сукут кард. сабаби сукуташ маълули хотири ӯ буд. охир хоҷа ӯро ба қабули худ ҳамин қадар дер интизор ва акнун ин тавр сард қабул кард. шоир ба дуо ва сано хондану табрик гуфтан забонаш намегашт. шунидам омадаед. ниҳоят маҷбур ба гуфтор шуд вазир. сиярулмулукро назм кардаед? ба номи султон назм кардед? оре, ҷавоб дод фирдавсӣ. аз нахуст ба номи султон карда будед ё баъдан? баъдан. аввал ба номи подшоҳи сомонӣ ибтидо карда будам, вале
шоҳномаи ман ба охир расиду сомониён ҳам салтанатро видо гуфтанд. бо маслиҳати хоҷаи бузург Исфароинӣ ва амир Наср ба номи Аълоҳазрати Султон гузаронидам. шоири ростгӯй хато кард, ки дар пеши майвандӣ номи рақиби вай Исфароиниро ба забон овард ва он ҳам бо эҳтиром, бо зикри лақаби пештараш. акнун Фирдавсӣ агар аз ҷониби вазири султон умеди ҳимояте ё ақаллан хайрхоҳие нисбат ба худаш дошта буд, минбаъд аз он умедаш даргузарад ҳам мешуд. майвандӣ сарашро поин андохта якдам ба муроқиба рафт ва баъд пурсид: хуб, аз туст чӣ хабар? шукр осудагист, ҷавоб дод Фирдавсӣ. аҳолӣ аз Арслонхони ҳоким розиянд? шоир ба зудӣ ҷавоб надод. вазир боз пурсид: розиянд? банда бояд ба вазири султон рост бигӯям. розӣ нестанд, гуфт Фирдавсӣ. чаро? хироҷро ба зиёдат меситонад, мардумонро ба андак гуноҳ уқубат мекунад. аҷаб, мо то кунун дар бораи ӯ шикояте нашунида будем. мардумон аз шикоят кардан метарсанд, ки мабодо вай бар эшон ғазаб кунад. ба шумо ҳам зулм кард? ба марҳамати ҳокими собиқ Ҳусайни Қутайб хироҷ аз ман соқит шуда буд. Арслонхон онро тоза кард. хуб, ба ин бардошт кардан мумкин, аммо вай хироҷи солҳои пешро ҳам, ки ба ман маъоф шуда буд, фармуд аз ман биситонанд. шикоят накардед? шумо ҳам тарсидед? ба амир Наср, волии Хӯросон, аризаи шикоят фиристода будам. ҷавоб наёмад. шикоятам беоқибат монд. соқит кардани хироҷ аз касе бо амри султон мешавад. Қутайб чӣ ҳад дошт, ки бо ихтиёри худ онро соқит кунад? чун донист, ки ба назми шоҳнома машғулам ва ба кишту дарав расидагӣ кардан наметавонам, тангдастам дар ҳаққи ман чунин адолат карданд. шунида будем ба шумо зару сим ҳам ато кардааст. оре ҳазрат, ато кард. чӣ қадар? 4000 инору дирам. худатон тамаъ карда будед? не, ман одат надорам он чиро, ки ҳаққи ҳалоли худам нест, тамаъ кунам. майли худи Қутайб буд, балки силаи шоҳнома будааст. ман шоҳномаро, ҳатто достонеро аз шоҳнома назди ӯ навурда будам. аз султон чӣ миқдор сила умед доред? ин баста ба ҳимати подшоҳона аст. китобро ба толибон барои мутолиа медодед. баъзе достонҳоро котибон китобат мекарданд. ҳавасмандон рӯбардор карда мебурданду мехонданд. дар маҳфилҳо қироат мекарданд. шумо шоҳномаро ба номи султон карда ва мехоҳед ба ӯ тақдим бикунед, аммо китоб пеш аз он ки ба султон бирасад, дар байни мардум шоеъ шудааст. инро Аълоҳазрат хуш намекунанд. китобро ба номи Аълоҳазрат карданам, чунон ки арз кардам, дертар пас аз итмоми шоҳнома воқеъ шуд. магар мумкин буд, ки дар арзи 35 сол достонҳои манзумшуда ба мардумон номаълум монанд? ин ғайри мумкин буд. 35 сол? вазир бовар карданаш намеомад. оре, бо баъзе фосилаҳои кӯтоҳ барои сомониён. оре, дар оғози кор мақсудам ин буд. аз он ҷониб фармоише шуда буд. баъд аз фавти дақиқии шоир, ки бо амри Аълоҳазрати Нуҳ ибни Мансур ба назми шоҳнома иқдом карда ва байте 1000 гуфта ва ин кор нотамом монда будааст, ба Бухоро рафта будам. он ҷо
ба қабули подшоҳ мушарраф шудам. ба идома додани кори нотамоми дақиқӣ майл доштанамро арз кардам. подшоҳ фармуданд: биозмой, агар ноил шудӣ, ба мо биёр. амри қазо будааст ки оқибат шоҳномаро ба номи аълоҳазрати султон гузаронида ба даргоҳи ҳумоёнӣ биоварам. мегӯянд тарҷумаи худойномак ҳам аз паҳлавӣ ба форсии дарӣ бо фармоиши амири сомонӣ ба амал омадааст. оре, бо амри аълоҳазрати абдулмалик ибни нуҳ волии хуросон ибни абдураззоқ ба вазири худ муҳаммади муаммарӣ фармуда ва ин муаммарӣ чанде аз мубадонро ки забони паҳлавӣ медонистанд гирд оварда эшонро ба тарҷумаи худойномак нишонда буд. дар он овон банда толибилми мадраса будам. ҷузве чанд аз худойномак ки дар ҳар ҷо дар дасти ҳар мубаде парешон буд ба дастам афтода буд. мехондам ва баъзе пораҳои онро ки бароям муассир ва дилангез меомад назм мекардам. аслан манзури шоҳони сомонӣ аз тарҷумаи худойномак ва назм гардонидани он чӣ будааст? таърихи пуршукӯҳу шавкати аҷамро аз фаромӯшӣ нигоҳ доштан, оину донишу фарҳанги ниёгонро зинда гардонида, аз таънаи аробон ки аҷамиёнро аз худ паст ва фурӯмоя мешуморанд, халос шудан аст. ҳамин буд ки оли Сомон шуъарои форсизабонро мепарвариданд, рӯдакиро мепарвариданд, зеро вай арабро ба фасоҳату балоғати сухани форсӣ иқрор мекунанд. забони таъини арабро мебаст. алҳақ ҳамин тавр ҳам кард. банда ҳам хостам дар пайи ин мақсуди олӣ хизмате ки дар хури тавони ман бошад бикунам ва дар ин кори хайр саҳме дошта бошам. майвандӣ рӯй турш кард. дар бораи арабҳо чунин суханони кароҳатомез гуфтани Фирдавсӣ ба вазири арабидӯст хуш наёмад. ӯ сарашро поин андохта якдам сукут кард ва пас он ба рӯи мухотабаш нигоҳ накарда боз пурсид: аз мо чӣ талаб доред? аввалан мехостам ки ба хизмати хоҷаи бузург китобро биёрам. лутфан мутолиа карда бандаро шарафёб гардонанд ва сипас агар онро биписанданд ба қабул ёфтанаш дар ҳузури аълоҳазрати султон далолати хешро дареғ надоранд. гуфтанд ки имрӯзҳо китобро маликушшуаро мутолиа мекунанд. оре хоҷаи бузург, оё боз нусхаи дигаре ҳаст? ҳаст. пас биёред ё бифиристед, ман мебинам, мехонам. ба чашм, гуфт Фирдавсӣ. майвандӣ якдам сукут карду ногаҳон чунин суол дод: тусиён шиъамазҳабанд? оре, бештарин тусиён дар шиъаи Алӣ ибни Абитолибанд. дар шаҳр аҳли суннат ҳам ҳастанд. насоро чӣ? як ҷамоати кӯчаки насоро низ ҳаст. шумо шиа ҳастед? Фирдавсӣ бо тааҷҷуб ба вай нигарист. ман дар мазҳаби падару бобоёни худ ҳастам, ҳазрат. майвандӣ мавзӯъро бадал кард. мардуми Хуросон дар бораи султон чиҳо мегӯянд? пурсид ӯ. Фирдавсӣ таъаммул карда ҷавоб дод: вақте ки шунидаанд фармони ғала додан ба каҳдзадагон содир шудааст, ҳама султонро дуо карданд. аммо чун ба зудӣ амборҳои ғала баста шуданд ва мардумон ҳайрон монданд. бастани амборҳо бархилофи фармони султон бо амри исфароинӣ будааст, гуфт майвандӣ. аҷаб, ба дилаш гузаронд Фирдавсӣ. пас кӣ ва чӣ монеъ мешуд ки султон амри вазирро бекор
ва фармони пештараи худро барқарор кунад. Қаҳтии сахт рӯй дод, боз пурсид вазир. Сахт гуфтан кам аст, ҳавлнок, ҳамчун аҷали муаллақ, гуфт Фирдавсӣ ва боз афзуд. Агар ба қаҳтзадагон аз давлат ва аз дороён кӯмак нарасад, боз ҳазорон мардум аз гуруснагӣ мемиранд. Султон аз ғур ки баргаштанд, ин матлаб арздошт карда хоҳад шуд, гуфт вазир. То султон бармегардаду арзи туро шунида фармоне мебарорад ки ҳазорон марду зану кӯдак гуруснамарг мешаванд. ту вазир ки бошӣ, чаро худат чорае намеҷӯӣ? Ба дилаш гуфт Фирдавсӣ, аммо ба вазир чунин суол дод. оё мумкин набошад ки амборҳои ғалаи султониро ки бо амри Исфароинӣ баста шудаанд, бо амри ҳазрати вазоратпаноҳ бикушоянд? бефармони нави султон мумкин нест, кӯтоҳака гуфт вазир ва аз пурсиши шоир нохушнуд буданашро пинҳон карда натавониста афзуд. аслан шумо барои шоҳномаи худро ба султон гузаронидан омадед ё ба додхоҳӣ аз ҷониби қаҳтзадагон? қаҳтзадагон ба тавассути ҳокимон ва дигар мӯътабарони вилоятҳо арзашонро ба давлатхона мерасонанд. ҳоҷати он нест ки шоире ба ин чизҳо худро дардисар диҳад. чаро дардисар бошад, ҳазрат? гап гардонд Фирдавсӣ. агар бошад ҳам дардҳо чунон бисёранд ки, ҳазрат, боз ин як дарди тоза зам шавад боке нест. ранги рӯи майвандӣ тағйир ёфт. маълум буд ки қаҳраш омад. ба дили шоир гузашт ки шояд аз қаҳтзадагон ёдовар шуданам лозим набуд. ба пеши назари ӯ вайронаҳои деҳкадаҳо, тӯдаҳои мардуми гуруснаву афгор, ятимону хору зор, ки дар роҳи сафараш дида буд, омаданд. ҳисси таассуру маҳзуни дилашро фишурд. охир худаш пурсид, боз ба худ гуфт ӯ, ман агар он чиро ки худ дидам нагӯям, чӣ гӯям? бигузор қаҳраш ояд. чаро ин зимомдорони мамлакат инқадар беғам, инқадар аз раҳму шафқат бегонаанд? азони намози пешин шунида шуд. дар поёни азон майвандӣ даст ба рӯй кашида бархост ва ба мулозимаш фармуд ки салаву ҷомаи ӯро биёрад. Фирдавсӣ таъзими эҳтиромӣ ба ҷо оварда аз девонхона ба дар рафт.